Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз сешанбе, 11 март. 100 доллар баробар ба 1091 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1176 сомонӣ. Дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, дар видео лайк монед ба хотири ин хушхабар ва дар канали мо обуна шавед. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 123 сомону 50 дирам ба картаи Алиф Салом ва ба 121 сомону 90 дирам ба картаи Душанбе Сити. Дӯстони азиз, айни замон тафтиш кардани шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт, хеле душвор шудааст ва нархҳои гуногун. Албатта, ин ҳама бар шумо маълум аст. Пас мо ин бародарро бар шумо пешниҳод мекунем, ки бо нархи арзон, яъне ки 700 рубл, шиносномаи шуморо тафтиш карда медиҳад бо тариқи ФМС ва МВД ва судебный задолженность, штраф дар МВД, патент дар базаи МВД ва дигару дигар, ва ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳад. Шумо метавонед аз номи шабакаи мо салом бигӯед ва бемалол ҳуҷҷатҳои худро тафтиш кунед. Бар шумо барори кор хоҳон ҳастем.